Алейкум, бародаро. Дар комментари А32 гуфта будам, 64 аз 32 64 ракам мерам мекунам. Бачаҳо, лайкҳоро бизанед, подписаться кунед. Шумо чи телефони маъқулай, дар комментария бинависед. Ҳам телефонҳои гуфтагитона видео канал монда форметон. Лайкҳоро бизанед, бачаҳо. Бела, яъне ки модели нав мегирим, шумо да бия сообщение мея, шумо канали модам доред, тамошо мекунед. Шумо телефон биёрем, болои сумтен алиш мекунем метумтон. На Samsung Galaxy A32 гуфта будем, на A32 64 ози ман A32 гуфта будам комментария да A32 камера ки на A32 нархиш 1800 сомона, памяти 64 A32. Бачаҳо, ина тамошо кунед, лайкҳоро бизанед, подписаться фаромӯш накунед. Шумо телефон биёрем, болои сумтен хеле ҳам мешава алиш болои сум. Номерои мо 907 82 18 18. Шумо телефон биёрем, болои сум мешава, бачаҳо. Наиш Samsung Galaxy A5 2017, нархиш 800 сомона, бо арзон мешава. Амира бо A17 ша дорем. Бо инаи Samsung Galaxy A10s, нархиш 900 сомона. Наиш A15 гуфтам на компютер A15, ина нархиш 500 сима. Ина бо G5 дорум, 650 сомона. Ина шумо тамошо кунед, лайкҳоро бизанед, подписаться кунед. iPhone 11, 12, 10, ҳама модели iPhone ҳастанд, 7, 6. Шумо тамошо кунед, фақат лайкҳоро бизанед. Ина Redmi Note 8 гуфта будам, Redmi Note 8 нархиш 1300 сомона, ина бо арзон мешавад. Шумо телефон биёрем, болои сумтани хеле ҳам мешавад. Бачаҳо, лайкҳоро бизанед. Вилояти Хатлон, доставка бесплатно.